иттиҳодияи журналистони тоҷикистон дубора журналистони тоҷикзабони хориҷиро сабти ном намуда рӯзноманигорони навро ба узвият қабул мекунад. ба ин кор бахши байналмилалии ин созмон машғул мешавад. барои мо имкон фароҳам омад ки мо бояд ташкилоти ибтидоии журналистии ҷумҳурии ӯзбекистон қирғизистонро аз нав эҳё кунем ва ба ҳамин мақсадам мо чанд нафар мутахассис ҳамкасбонамонро даъват кардем. феълан даъвати журналистони тоҷикзабони ҷумҳурии ӯзбекистон шурӯъ шудааст. Мирасрор Аҳроров аз нахустин журналистони хориҷӣ аст ки ба узвият дар иттиҳодияи журналистони тоҷикистон пазируфта шуд. ман фикр мекунам дар тошкент ки пойтахти ҷумҳурии ӯзбекистони соҳиби истиқлоли мо ҳаст, онҷа як таъсис додани ҳамин гуна як бахши иттифоқи журналистони тоҷикистон ҳам ин ҳам аз падидаҳое ҳаст ки ин дӯстиву рафоқат, ин меҳру муҳаббата фақат ин риштаҳоша мустаҳкам мекунад, таҳким мебахшад. ба пешниҳоди Мирасрор Аҳроров аз 71 журналисти тоҷикзабони Ӯзбекистон, иттиҳодияи журналистони Тоҷикистон тасмим гирифтааст асноди 23 нафарро ҷиҳати узвият дар ин иттиҳодия мавриди баррасӣ қарор диҳад. на танҳо дар ҷумҳурии бародари Ӯзбекистон, балки дар Қазоқистон 7 нафар, масалан дар қирғизистон 14 нафар дорем, дар амрико мо 12 нафар журналистон дорем. ба ҳамин миқдор мо дар ҳудуди 120 нафар дар федероли Русия дорем ки аз байнашон фақат 11 нафар қайд шуданд. ба дунболи як боздиди намояндагони иттиҳодияи журналистони Тоҷикистон аз Тошканд дар соли гузашта тасмим шудааст ки иттиҳодияи журналистони Ӯзбекистон низ хабарнигорони ӯзбекзабони Тоҷикистонро ба узвияти иттиҳодияи журналистони он кишвар бипазирад.